дар сани комиссарияти ҳарбии ноҳияи вахш ба муносибати гусели нахустин гурӯҳи ҷавонон ба хизмати ҳарбӣ бо иштироки роҳбарияти ноҳия, комиссарияти ҳарбӣ, фаъолон, даъватшавандаҳо ва волидайни онҳо чорабинии рӯзи даъватшаванда баргузор шуд. муовини аввали раиси ноҳияи вахш бо сухани табрикӣ баромад намуда зикр дошт, ки хизмат ба ватан модар барои ҳар як ҷавонмарди бонангу номуси ватан қарз ва фарз дониста мешавад. комиссари ҳарбии ноҳия низ зимни ин ҳамоиш суханронӣ намуда зикр дошт, ки ҷавонон маҳз тавассути хизмат дар қисмҳои ҳарбӣ обу тоб ёфта ҳамчун ҷавонмардони шуҷои ватан камол меёбанд ва дониши сиёсии онҳо баланд гашта адои хизматро дар ҳифзи марзи тоҷикистони азиз барои худ шараф ва ифтихор медонанд. дар ноҳияи вахш низ кам нестанд ҷавононе ки бо амри дилу виҷдон ихтиёран ба комиссарияти ҳарбӣ ҳозир шуда мехоҳанд ин қарзи фарзандии худро дар назди халқу ватан иҷро намоянд. гуфта шуд, ки дар заминаи дастури супоришҳои президенти мамлакат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ муҳтарам эмомалии раҳмон шароити хизматӣ дар қисмҳои ҳарбӣ бо маротиб беҳ гардида давоми 2 соли хизмати ҳарбӣ ҷавонон дониши сиёсии ҳарбии худро баланд мебардоранд ва ҷисману рӯҳан обутоб ёфта бо сари баланд ба назди волидони худ бармегарданд, ки ин мояи ифтихору сарфарозии ҳар як падару модар мегардад. ман мирзоев Абубакр, даъватшаванда муҳофизи ояндаи ватан бо мақсади ҳимояи марду буми тоҷикистони азиз аз хурди меҳри ватани азизам дар дилам ҷо гирифта, ҳимояи он барои ман ва ҳар як фарди ба ору номус бахусус ҷавонон даврони собистиқлол қарзи инсонӣ ба ҳисоб меравад. аз ҳамаи ҷавонон даъват менамоям, ки барои хизмати модар ватан тайёр бошанд ва омода дар сафҳои артиши миллии кишварамон содиқона хизмат намоянд. дар идомаи чорабинӣ ҳамчунин дигар иштирокдорон аз ҷумла волидони даъватшавандаҳо оид ба хизмати ватан модар андешаронӣ намуда ба ҷавонон дар ҷодаи хизмати ватан садоқатмандӣ таманнун намуданд. аз ҷониби шуъбаи агентии шуғли аҳолӣ ва меҳнати ноҳия ба як зумра ҷавонон, ки курсҳои кӯтоҳмуддатро хатм намуданд, ҳуҷҷати мутахассис супорида шуд. ҷавонони бо азму иродаи ноҳияи вахш чун дигар ҷавонони тоҷикистони соҳибистиқлол бо ифтихору сарфарозиҳои зиёд омода будани худро ба хизмати ватан модар баён намуданд. ҳунармандони бахши фарҳанги ноҳия суруду таронаҳои дилнишину ватандӯстонаро пешниҳоди аҳли чорабинӣ намуданд ва ҷавонон дар вазъияти хотирмон ба хизмати ватан сафарбар шуданд. маъруфи назрӣ, Фахриддини Карим, Намузали Эргашт барои барномаи иттилоъотии Ахбор аз ноҳияи вахш.